ассалому алайкум. Ба ҳамаатон саломатӣ хоҳонам. Он касоне ки канали моро дастгирӣ карданд ва дастгирӣ карда истодаанд, сипосгузории худро ба шумо баён мекунам. ҳамеша дар зиндагиятон сарбаланду муваффақ бошед. агар ба атроф нигаред, он чизҳоеро мебинед ки шуморо иҳота кардаанд. он чизҳо дар аввал фикри касе буд. хонае ки шумо дар он зиндагӣ карда истодаед, либосе ки шумо ҳозир пӯшидагӣ ҳастед, компютере ки ба он шумо кор мекунед, телефоне ки айни ҳол дар дастатон ҳаст, ҳамаи инҳо дар аввал фикри касе буд. фикрҳои мо таъсири бисёр мерасонад ба зиндагии мо ва даромади мо. агар шумо ин принсипро хуб дарк кунед ва онро ба кор баред, пас натиҷаи дилхоҳ пайдо мешавад. диққат! мо наметавонем маън кунем ки паррандаҳо аз болои сари мо парвоз накунанд, аммо ҳамеша метавонем онҳоро аз сохтани лоънат дар болои сарамон маън кунем. фикрҳо ва ҷаҳонбинии мухталиф дар атрофи мо ба мисли паррандаҳо парвоз мекунанд ва мо метавонем ки фикрҳое ки аз он қаноатманд нестем маън кунем. дӯстони азиз, агар шумо барои зиёд кардани даромадатон ҷиддӣ ҳастед, пас нагузоред фикрҳои манфӣ дар болои сари шумо лона созанд. диққат! нагузоред ки фикрҳои манфӣ дар болои сари шумо лона созанд. анакнун биёед як афсонаи ҷолибро ба саҳматон мерасонам. як замон пирамарде як ҳақиқати ҳаётро ошкор кард барои набирааш. пирамард гуфт: дар ҳар як шахс мубориза вуҷуд дорад ки ба муборизаи ду гург монанд аст. як гург бадиро ифода мекунад, ба мисли ҳасад, бадбинӣ, тарс. дигар гургаш хайрро, яъне некиро ифода мекунад, ба мисли муҳаббат, умед, меҳрубонӣ, вафодорӣ. набераи пирамард сухани бобояшро аз таҳти дил гӯш кард, андеша кард ва пурсид: бобоҷон, дар ниҳоят кадом гург пирӯз мешавад? пирамард табассум карда ҷавоб дод: гурге ки шумо мехӯронед ҳамеша ғолиб меояд. ин ҳикоя ташбеҳ ба зиндагонии ҳар яки мост. пас гуфта метавонем ки дар шумо мубориза, шуъур, фикрёнияти мусбӣ ва манфӣ вуҷуд дорад. кадом тарафро пеш гирифтед, ба ҳамон дараҷа хоҳед расид. чӣ қадаре ки шумо дар бораи некӣ андеша кунед, ҳамон қадар дар ҳаёти шумо андешаҳои мусбӣ ба амал меоянд. суханҳо аз китоби Игор Дабров. вақте ки ба шумо шонс ё бо ибораи дигар имконият меояд, ҳамавақт тайёр бошед. яке аз миллиардерҳо бо номи Уоррен Баффет чунин мегӯяд: шанс хело кам пайдо мешавад, аммо шумо ҳамеша ба он омода бошед. вақте ки тилло аз осмон мерезад, шумо бояд дар даст сатир дошта бошед, на панҷа. якчанд фарқиятҳое ки дар байни одамони сарватманд ва камбағал дида мешавад, аз китоби Василий Далинко мехоҳам ба саҳматон расонам. ҳамаи одамони сарватманд барои зиёд кардани даромади худ кор мекунанд. камбағалон бошад танҳо барои рӯзгузаронӣ. диққат! такрор мекунам, ҳамаи одамони сарватманд барои зиёд кардани даромади худ кор мекунанд. камбағалон бошад танҳо барои рӯзгузаронӣ. агар шумо аз шароити зиндагии худ қаноатманд нестед, розӣ нестед, пас онро иваз кунед. вақти он расидааст ки аз дарьё ба соҳил бароед. ҳамаи сарватмандон кӯшиш мекунанд ки моделҳои рафтори одамони муваффақро омӯхта қабул кунанд ва одамони камбағал бошад бештар алоқаманданд ба одамони зиёнкор. ҳамаи одамони сарватманд аз муваффақияти дигарон ҳасад намебаранд. онҳо боз кӯшиш мекунанд ки таҷрибаи дастовардҳои дигаронро омӯзанд. диққат! ҳамаи одамони сарватманд аз душвориҳои муваффақиятӣ наметарсанд. аз душвориҳо ба воҳима намеафтанд. мушкилотро оромона ҳал мекунанд.
ва муҳимтар аз ҳама, шахси сарватманд ҳамеша барои худ кор мекунад. хулосаи мо ин аст ки сарват ва қашоқӣ модарзодӣ нестанд. ҳамаш аз худи мову шумо вобаста аст. фаромӯш накунед ки вақт барои ҳама як аст. барои одами сарватманд ҳам 24 соат вақт аст, барои одами камбағал ҳам 24 соат.